29 декабр барои тамоми муштоқони олами футбол рӯзи мотам аст, чаро ки шоҳи футбол Пелеи нобиға аз олам даргузашт. Эдсон Арантис ду Насименту, ки ҳамагон ӯро бо ном Пеле медонанд, 23 октябри соли 1940 дар Трес Карасоинси штати Минас Жерайси Бразилия дида ба дунё кушод ва 29 декабри соли 2022 дар Сан-Паулу дунёи фониро падруд гуфт. ӯ ягона футболбозе аст ки 3 маротиба қаҳрамонии ҷаҳонро ба даст овард. Пеле як соли охир аз бемории саратон азият мекашид ва 2 маротиба ӯро ҷарроҳӣ намуданд. аммо чӣ гунае ки синои бузургвор гуфтааст, ҳар банд кушода шуд магар банди аҷал. ҳоло тамоми дунё барояш месӯзаду ба пайвандонаш ҳамдардӣ баён мекунанд. аз ҷумла футболбозони маъруф дар саҳифаҳои иҷтимоияшон ба наздикону пайвандони Пеле изҳори ҳамдардӣ намуданд. Неймар навиштааст ки то омадани Пеле ба футбол рақами 10 рақами оддӣ буд ва таваҷҷӯҳе надошт. то омадани Пеле футбол як навъи варзиш буд. ӯ футболро ба санъат табдил дод. маҳз ӯ буд ки тамоми дунё Бразилияро шинохт. ӯ рафту номи ӯ абадӣ боқӣ монд. Килиан Мбаппе навиштааст ки шоҳи футбол рафт, вале меросаш ҳеҷ вақт фаромӯш намешавад. рӯҳат шод бод, подшоҳ. Роналдо навиштааст: ӯ имрӯз моро тарк намуд. шоҳи футбол ягона Пеле аст. ҳунари Пеле мактабест ки бояд тамоми футболбозон онро гузаранд. рӯҳат шод бод. жозе Мауриньо менависад: соли 2005 ман ҷоизаи BBC-ро маҳз аз дасти ӯ қабул намудам ва то имрӯз ин яке аз лаҳзаҳои тобон бароям боқӣ мемонад ки ман бо ин мефахрам. рӯҳат шод бод, шоҳи футбол. Серхио Рамос менависад: агар бигӯем Пеле нобиға буд, гӯё ҳеҷ чиз нагуфтем. ӯ болотар аз ин буд. футбол то абад туро дар хотир мегирад. рӯҳат шод. Лионел Месси менависад: рӯҳат шод бод Пеле. Криштиану Роналдо навиштааст: ҳамдардии самимонаи ман ба мардуми Бразилия ва махсусан ба оилаи ӯ. ӯ намуна барои миллионҳо буд. рӯҳат шод бод, Пелеи нотакрор.